салом дӯстон, имшаб кулли мухлисони футбол дар гирду атрофи телевизион, телефон, планшет ва дигар техникаҳои муосир ҷамъ мегарданд. Дар ҳар ҷое ки бозиҳои дастаҳои Реал Мадрид ва Манчестер Сити нишон дода мешавад, он ҷо ба ҳам омада ба тамошои бозӣ мепардозанд. Аз ҳама хурсанд онҳое хоҳанд буд ки бевосита дар варзишгоҳ қарор мегиранд ва бозиро аз наздик дар Сантьяго Бернабеу тамошо мекунанд. Барои бисёри асбобозони Манчестер Сити ин бозӣ имконияти қасд гирифтан мебошад. баъзе онҳо рӯшро дар ин бора ишора мекунанд, дигарон бошанд ҳеҷ чиз иброз намекунанд, аммо шояд дар қалби худ нақшаи ниқористониро парваранд. имрӯз мо фақат атрофи ҳамин бозӣ гап мезанем ки финали бармаҳал аст. то охир ҳамроҳи мо бошед. ба ин видео лайк монед. ба шумо тамошои хуб хоҳонам. дӯстон, лигаи чемпионҳо бармегардад ва моро бозиҳои нимфинал интизор аст. Реал Мадрид дар интизори омадани шогирдони Пеп Гвардиола аст. Милан дар бозии хонагии худ бо Интер рақобат мебандад. чӣ гуна сурпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? тамошои ин ва дигар рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. аммо бародарон, донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. бозӣ кунед, вале одат накунед. имсол Манчестер Сити дар хатти ҳуҷум паҳлавони таннуманде ба номи Холланд дорад ки тани дилхо рақибро ба ларза медарорад. аммо Реал дастае аст ки чандин борҳо бар тимҳои гӯё боздоштанашаванда ғалаба кардааст. Карло Анчелотти дар нишасти матбуотӣ қабл аз бозӣ дар бораи Эрлинг Холланд ва умуман бозии Ман Сити чунин ибрози андеша кард: Холланд бисёр футболбози хатарнок аст. гап на танҳо сари голҳо меравад, ҳамчунин ҳар боре ки хавфу хатар аз тарафи ӯ эҳсос мешавад, дифоъгаронро дар ғафлат мемонад. Манчестер Сити бисёр дастаи пухта аст ки ҳам дар хатти дифоъ бозии идеалиро нишон дода метавонад ва ҳам дар ҳамла футболи беҳтарин дорад. онҳо хуб дарк мекунанд ки дар майдон тибқи кадом нақша ва бо кадом тартиб бозӣ кардан мехоҳанд. бораи ҳамин ҳам гап на танҳо сари он меравад ки мо хатари Холландро чӣ тавр бартараф кунем, балки моҷарои асосӣ ҳамчунин он мебошад ки мо дастаеро ки баъзе вақтҳо манънашаванда ба назар мерасад чӣ гуна боз дорем. вале мо ҳатман имкониятҳои голзанӣ хоҳем дошт. бозӣ баробар хоҳад буд. дар мавсими гузашта Ман Сити хеле дастаи хатарнок буд. бо омадани Холланд хатти ҳуҷум боз қавитар шуд. агар лозим шавад, Манчестер Сити метавонад хеле сода аммо хавфнок бозӣ кунад. ғолиби ин ҷуфт дар бозии ҷавобӣ маълум мешавад. мо мехоҳем ба Манчестер бо натиҷаи хуб равем. мо дар рақобат барои ба даст овардани ҷоми Испания ғалаба кардем. ин аз ҷиҳати равонӣ ба мо афзалият медиҳад. нақша барои бозии пагоҳ доир кардани бозии идеалӣ мебошад. мо мехоҳем аз бозии якум бо бартарӣ андакам бошад берун шавем. дар бозии ҷавобӣ қаҳрамон осон шавад. мо бояд бозии беҳтарини худро нишон дода хеле наздик ба ҷаримагоҳи худ бозӣ накунем. агар дар чунин бозии шумо худро хуб эҳсос кунед ва мушкилиҳоро худатон барои дастаатон пайдо насозед, ин аллакай як навъи бартарӣ бар даста аст. фикр мекунам ки мо дар он сатҳе ки соли гузашта будем қарор дорем, вале ҳолати физикии футболбозонро баҳо додан ва қиёс кардан хеле мушкил мебошад, гуфт Анчелотти. барои Пеп Гвардиола ин рақобати муҳимтарин дар мавсим аст. мақсади асосии Манчестер Сити ғалаба дар лигаи чемпионҳо мебошад. агар ба бозиҳои охир назар кунем, чунон менамояд ки Реал дар ҳолати бадтар қарор дорад. онҳо аз се бозии охир дар дутояш мағлуб шуданд. аммо лигаи чемпионҳо мусобиқае ҳаст ки дар он натиҷаҳои бозиҳои гузашта як тараф мераванд ва танҳо як бозӣ муҳимияти худро хоҳад дошт. бисёриҳо бар он назар ҳастанд ки дастаи ғолиби ин ҷуфт дар лигаи чемпионҳои мавсими ҷорӣ қаҳрамон хоҳад шуд. агар дар Манчестер Сити Эрлинг Холланд бошад, пас Реал айни замон Винисиус дорад. Пеп дар бораи ӯ ҳам ишора карда қайд намуд ки Винисиус ҳар бор рақибонро бо маънои футболӣ пас мезанад. Клод Маккелеле дар бораи Винисиус ва Камавинга ибрози андеша намуда қайд кард ки Винисиус айни замон дар мавқеи худ беҳтарин аст. Камавинга хеле ҷавон мебошад ва бозиаш рӯз то рӯз беҳтар шуда истодааст. имшаб моро яке аз бозиҳои муҳимтарини лигаи чемпионҳо интизор аст. андешаҳои Гвардиола бошад атрофи ин бозӣ чунин аст: мо бо мақсади ғалаба дар лигаи чемпионҳо мавсимро оғоз кардем. барои гирифтани ин ҷоиза лозим аст то дастаи беҳтарини мусобиқаро аз сари роҳи худ дур кунем. дастаи беҳтарини лигаи чемпионҳо ин Реал Мадрид аст. яъне агар мо ҷоизаро гирифтан хоҳем, бояд бар Реал дастболо шавем. дастҳое ҳастанд ки танҳо ба хотири ғалаба дар ҳамин мусобиқа ҳамаи қувваи худро сарф мекунанд. Реал яке аз онҳост. бале, мо имсол Холландро дорем. агар кӯдакон хоҳанд ба мисли Холланд шаванд,
мешаванд, бояд ранги ӯ ширро бештар истеъмол кунанд. Ман мехоҳам ки ба мисли мавсими гузашта ду бозии беҳтарини даври нимниҳоиро гузаронем. Дар Манчестер мо бозии беҳтаринро гузарондем. Дар рақобати ҷавобиам бозӣ ҳамон бад набуд, вале каме нарасид. Менди тӯбро аз хати дарвоза берун кард. Куртуа бо панҷаҳояш зарбаи бозингари моро баргардонд. Фарқият дар бозии муҳимтарин ҳамин аст. Ба финал дастае мебарояд ки дар чунин лаҳзаҳои кӯчак беҳтар бозӣ мекунад. Чунин фурсатҳо тақдири бозиро ҳал мекунанд. Замоне мо ба финали Лигаи Чемпионҳо мебароем ва дар ин мусобиқа дастболо мешавем. Ман мехоҳам ки ин кор дар мавсими ҷорӣ шавад, гуфт Пеп Гвардиола. Бешубҳа моро финали бармаҳал интизор аст. 99% одамон бовар доранд ки ғолиби ин ҷуфт саранҷом ҷоми гӯшдарозро соҳиб мегардад. Агар ду дастаи Милан якҷоя шаванд, бар муқобили дилхоҳ дастаи ҷуфти дуюм шанс надоранд. Бо ҳама эҳтиром ба серия А ва узри бисёр аз ин мухлисони ин даста. Хай шумоам розӣ нестед ба гуфтаҳои ман? Реал Мадрид ва Манчестер Сити таоман дар сатҳи дигар ҳастанд, вале дар рақобати рӯбарӯи онҳо кадоме ғолиб мебарояд? Мо интизориҳои шуморо аз ин бозӣ дар комментария донистан мехоҳем. Нависед, мо ба ҳар яки он таваҷҷӯҳ мекунем. Дар охир ба ҳаматон тамошои хуб. Бигзор ҳамон дастае ғалаба кунад ки воқеан зур аст. ҳамлагари аргентинии дастаи ПСЖ Лео Месси ҷоизаи навбатии худро ба даст овард. Ин ҷоизаи варзишгари сол аз рӯи фарзияи Лаурес мебошад. маросими ҷоизасупории 8 май баргузор шуд. соли 2022 Месси бо ғалаба дар ҷоми ҷаҳон яке аз варзишгарони беҳтарини таърихи варзиш гардид. ӯ дар пирӯзии мунтахаби Аргентина дар Мондиал нақши муҳимтарин бозид. ӯ дар ин маросим суханронӣ карда чунин гуфт: ман аввалин маротиба дар ин маросим ширкат мекунам. Бароям мояи ифтихор аст ки бо чунин варзишгарони сатҳи олӣ дар як толор қарор дорам. Чунин ҷоизаҳоро ба даст овардан ҳамеша боиси хурсандӣ аст. соли гузашта ман ба мақсади асосии худ расидам. ғалаба дар ҷоми ҷаҳон орзуе буд ки ман дар давоми тамоми карьерам дар дил мепарваридам. барои амалӣ кардани ин мақсад ман роҳи пуршаву фарозро паси сар кардам. ман дар Барселона ва дар мунтахаби Аргентина лаҳзаҳои хурсандӣ ва ғамгинӣ зиёд доштам. ҳамаи онҳо маро бозам қавитар карданд. дар роҳи ман мушкилиҳо хеле зиёд буданд, вале бо кӯмаки мардуми аргентинӣ ман ҳамаи онро паси сар кардам. изҳори миннатдории худро ба ҳамаи шумо баён мекунам. хеле хушҳол ва ифтихормандам. ман орзуи тамоми миллатро амалӣ кардам. барои ба ин дастовар расидан вақти зиёд лозим шуд ва аммо ин беҳтарин ҳодисае буд ки бо ман дар карьерам рух дод. ин ҷоизаи ман нест, ин ҷоизаи кулли мардуми Аргентина мебошад, гуфт Лео Месси. соли 2020 ҳам Лео Месси ба маросими ҷоизасупории Лаурес даъват карда шуд, вале он вақт Месси дар маросими ҷоизасупорӣ ширкат накард. дар шаҳри Париж ҳамчунин ба варзишгарони дигар ҳам ҷоизаҳо дода шуданд. аз ҷумла ҷоизаи кашфиёти солро теннисбози ҷавон аз Испания Карлос Алкарас гирифт. бо ин ҳам ҷоизаи асосӣ барои Месси дар ин мавсим тӯби тиллоӣ мебошад ки дар он шанси чемпиони ҷаҳон зиёд аст. аммо агар Холланд бо Сити требл кунад, он гоҳ вазъият тамоман дигар хоҳад шуд. ё шумо бовар доред ки дар ҳар сурат новобаста ба он ки дар идома чӣ мешавад, бояд ба Месси тӯби тиллоиро диҳанд. дар ин бора ҳам андешаҳои шуморо донистан мехоҳем. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.